чанде пеш дар масҷиди шиаҳои имомборгоҳ дар ноҳияи аввали шаҳри қандаҳор таркиш рух додааст. дар ин бора расонаҳои афғонистон хабар медиҳанд. гуфта мешавад ки таркиш дар ҳоле рух додааст ки мардум масруфи адои намози ҷумъа буданд. дар ҳамин ҳол шоҳидон бо Тулуньюз гуфтаанд ки се таркиш пайи ҳам дар ин масҷид ки яке аз бузургтарин масҷиди шаҳри қандаҳор аст намозгузоронро ҳадаф қарор додааст. тибқи гузориши расонаҳои маҳаллӣ то кунун таркиш ҳудуди 33 кушта ва беш аз 58 захмӣ бар ҷой гузоштааст. то ҳол ягон гурӯҳ масъулияти ҳамларо ба дӯш нагирифтааст. ёдовар мешавем ки ҳафтаи гузашта низ дар масҷиди шиаҳои Қундуз низ таркиш рух дода буд ки дар натиҷа беш аз 200 кушта ва захмӣ шуданд. масъулияти ҳамлаи Қундузро гурӯҳи Доиш ба уҳда гирифтааст.